салом алайкум тамошобинон, ҳамун тамошогиёни ютуб. Хай ба дастгирии аду бародар мо ҳам ранги ҳама тасмим гирифтем ки як канали ютуб мекунем ва канали ютубона ном кардем Battle Go. Мақсад Battle Go неу, Go ба англиси Battle рафтем. ва чӣ хеле ки ҳамаи шумо ҳозир дидестед айдига канал бисёр шумиха дар гирди ралик том дестай бояд батл мебромадай инструксия. мо ҳам ранги як компанияи батл ташкил кунем ралика даъват кардем ки мақсад мо ҳам метавонем ҳамин батла ташкил карда ку ралик чӣ фикр дора ва приложение мора чӣ хел қабул мекуна. аввал салом алайкум ҳама бародарода. Салом алайкум подписчикои канали Battle Go. Чӣ гуфтан ма дидем ки бисёр аз чанд тараф мара предложение кардестан, даже сум додестан ки Battle бубро. баъд ман гуфтам чӣ ба не ҳозир агар не бугум бо может ҳисоб ган набромад, но ҳакашто мора ҳурмат мекунанд, гӯш мекунанд, мехоҳем ки я батла айнои мо бумона иншоалло падвадида мекунем, но рептиҷи қатъӣ не, барои ки условияи рептиҷи вада маъқул нашид, не маъқул шида кинут мекунам вақта бисёр. Мара доди худо пешайти мақсад уже договору қатъӣ якай зига пах, қатъӣ якай сайчонҷи договори мо пах, қаддоме ки мақсад шилани батлкунӣ қатъӣ ма дора, баъди 14 феврал баъде ки консерти ма дар Қирған мегзара, ман миём чақчақ мекунем қайдтон, ҳадоме ки батл кардани қатъима муроҷиат ка якай саида қатъичон чақчақ ка условияшон дарозиша марҳамат бубро мезанем. Фарқ надора ки ай кадом гурӯҳи дар кадом уровени мебром қатъ. чӣ хеле ки рали гуфт қариб ба ёд мо мебромад рӯзи 14 феврал шаҳри Қурғонтепа ё ки бохтари имрӯза концертни зали лоҳутӣ марҳамат соати 2 биёем бачаҳо концерт гарм мешава ва касе қатъи ралик батл кардан мехоҳад мақсад қатъи маслиҳатҳомо пухтагиай касе визуша қабул кардани муроҷиат кунед ба мо ҳамин рақамҳо дар поёни видео мебояд занг мизанед чақчақ мекунед.